саҳни ҳамлаи ҷои кори Юсуфҷонро киштиву сарбозони Тимурмалик Зеб медоданд. Дар ҷои дигере бошад ҳайкалҳои омодашуда истодаву чанд нафар ҷавононе ки машғули кор буданд. Рассоми санъати бадеии халқи тоҷик буда, намунаҳои ибтидои он аз замони пеш то ба имрӯз манша мегирад. Бинобар гуфти рассомон ҳар як расм таърих ва мазмуни худро дорад, ки ба бинанда расонида тавонистани мазмуни асар, меҳнат ва лаёқати хосро талаб мекунад. Аввал таърихи вай мекунем. Таърихи бошад агар китобҳои ҷустуҷӯ кард таърихи ҳамун давранда чӣ хел либоспӯшӣ будагӣ, чӣ хел одам будагӣ ҳамун одами ва герой қаҳрамон. Ҳамеша агар надониста кора сар карда намешавад. Масалан инҷо ҳозир баъзе хатогиҳои мо гузаште ки ҳамин ки чӣ хел ҳаракат карда ҳайкала намедонам чӣ хел фикр карда ки ҳайкала монда рафтанги шуд баъзеҳо де ин ҷиҳати масалан профессионалӣ ва ихта пурра ваи мо ҷавоб дод наметавонад. Чунки ин ҳайкалтарошию рассомию бадеӣ як вақта медорад. Вақти ҳамун давраи ҳозирая масалан медорад ҳамин бо воситаи ин ҳайкалу вай як вақто таърихчиҳо ваҳо менависанд ки ҳамин хел ҳамин нигоҳ карда истода гуфта метавонад ки ҳамун давранда чӣ хел будагӣ. Камолиддин Нодиров яке аз он ҳунармандони рассом буда тӯли 35 сол инҷониб ба ҳунари рассомиву ҳайкалтарошӣ машғул аст. Барои офаридани як асар ҳунармандро лозим меояд ки аз гачҳову масолиҳи махсуси санъати рассомӣ истифода кунад. Ба ҳунарманд муяссар гардидааст ки дар чандин намоишгоҳҳои дохиливу хориҷӣ санъати худро муаррифӣ кунад. Намоиши персоналӣ мана дар Париж, дар Олмон кардам 3 бор, дар Москав нишон метем. ҳам ҳайкалтарошӣ, ҳам расмкашӣ намоиши персоналӣ менишон медиҳем. диду услуби ҳунарманд тамоман дигар аст. ӯ андеша дорад ки бояд истеъдоду ҳунараш аз дигарон ба кулли фарқ кунад. Камолиддин Нодиров ба умқи санъати рассомӣ ворид шуда фирқаи махсуси санъати рассомиро пеш гирифтааст. Ба андешаи ӯ қабл аз офаридани симои як шахсият бояд ҳаёти ӯро аз сарчашмаҳои гуногуни таърихӣ омӯхт. Ҳунарманд ба воситаи ташриҳи воқеанигории чеҳраи инсонӣ пайкартароширо аз шартҳои афзалиятнок дониста ба осори худ ҷуръату густохию ҳарорат бахшидааст. Ҳар якта мисол ҳайкалсозӣ ва агар фикр ка бироед агар ин қита хоида додана дакор неди ҳама чиза тайёр карда литератураши намегӯяд баде тайёр карда маними ин хел вай кардан дакор инҷо камтар символически рафтаги кор. Масалан ин Тимурмалика доштаги қафоша бинед агар қанот аст. Қанот як ҳамун давра як вай барин одами як фаришта барин як вай халқа ҷолиб карда ақафош гурон рафта тонистаги одам роҳбарият ҳамин хел ки масалан пешпа рафта тонистанд накова инҳо масалан халқи оддӣ боштам аскарои бақувват доштанд. Камолиддин Нодиров гарчанде имрӯз кору фаъолияти худро дар кишвари Аврупо бароҳ монда бошад ҳам шогирдони зиёде дар ин ҷо дорад. Ҳар яке монанди ӯ устои ҳайкалтарош гардида шогирдонеро дар роҳи ин ҳунар тарбия намуда аз нозукиҳои санъати ҳайкалтарошӣ омӯзонида истодаанд. гузориши Луқмон Ҷӯраев, Шаҳроми Комилзод, Бурҳон Бурҳонов,